субҳи шумо ба хайр бошад бинандагони беноят гиромии радио озоди имрӯз панҷшанбе июн аст ва ман ба ҳамаи шумо азизон ҷашни ваъдати милро табрик мегӯям имрӯз дар прага ҳавои офтобӣ дар назар аст интизор меравад ки ҳарорат рӯзона то бнӯ дараҷаро ташкил намояд дар москав ва снкт петербург ҳавоборонӣ ва то 7 дараҷа гарм хоҳад буд дар душанбе имрӯз ҳавоабрӣ мешавад дар давоми рӯз гарми то с5 дараҷа баланд меравад тавре дар боло гуфтам имрӯз дар тоҷикистон расман татилас аз рӯзи ваҳдати миллӣ таҷлил мекунанд бисду соли пеш рӯзи июни соли нн7 дар шаҳри маскав бо сарпарастии созмони милали муттаҳид миёни ҳукумат ва раҳбарияти иттиҳоди нируҳои мухолифини тоҷик созиши сулҳ баста шуд ин созишномаро имаали раҳмон раиси ҷумҳури тоҷикистон ва саид абдуллои нурӣ раҳбари иттиҳоди нируҳои мухолифини тоҷикистон имзо карданд баъди ин си дарсади мақомҳои ҳукуматиро ба намояндагони мухолифони давлат доданд гурӯҳҳои мусаллаҳи мухолифин ё хал исило шудандва инаиосоишта баргаштанд ва ё ба сафи артиш пайвастанд вале пас аз соли 2002 аксарияти кули онҳо барканор бархе ба ҷиноятҳо айбдор гаштанд ҳизби ҳоло дар тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ ҳамеша худро яктарафи сулҳ дониста ва гуфтааст ҳукумат ба танҳоӣ наметавонист ба ваҳдати миллӣ бирасад ин ҳизб пас аз ҳодисаҳои соли даз1пд дар кишвар ҳукуматро ба нақси созишномаи сулҳ низ муттаҳам кардааст дар гузашта сарон ё намояндагони мухолифон ва афроди хидматкарда ба сулҳи тоҷикистон ба ҷашни ваҳдати миллӣ даъват мешуданд аммо солҳои охир раиси ҷумҳур онро бо намояндагони давлат ва сокинони ин ё он ноҳияи кишвар таҷлил имсол маросими асосии таҷлил дар маркази ноҳияи рашд доир шуд як ширкати литвонӣ дар тоҷикистон муваффақ гашт то қарори додгоҳро бекор кунад баҳси syro лig бо ширкати ҳавонавардии тоҷик эр бар саримлндлла як сол аст ки идома дорад баҳсе ки мунҷар ба фирори як мақоми вазорати нақлиёт аз кишвар шуд додгоҳи олии иқтисодии тоҷикистон хабар медиҳад ки бо давои ширкати sol қарори додгоҳи шаҳри душанберо бекор кардааст ин хабарро зокирҷон аминзода додраси додгоҳи олии иқтисодӣ тасдиқ кард қаблан додгоҳи шаҳри душанбе қарори додгоҳи ро рад кард ки тоҷик эйрро ба пардохти бс миллин доллар ба коршарики литвониаш муваззаф менамуд ширкати литвонии skyrot leasing ва тоҷик эйр соли гузашта бар сари бс мллион доллар пули иҷораи ҳавопаймо ва баҳраҳои он вориди баҳси додгоҳӣ шуданд ва бп апрели соли д0 додгоҳи арбитражи ё ҳакамии шаҳри вилнюс қарор кард тоҷик эйр ин маблағро пардозад шикояти тоҷик эйр дар додгоҳҳои литва рад карда шуд аммо дар муқобил додгоҳи шаҳри душанбе низ қарори додгоҳи арбитражи шаҳри вилнюсро эътироф накард ҳамакнун бо бекор шудани қарори мазкур ширкати литвонӣ ҳақ дорад дубора барои бс миллион доллар бо коршарики тоҷикаш баъси додгоҳӣ кунад ин аз камтарин ҳолатҳоест ки ширкатҳои хориҷӣ муваффақ мешаванд то қарори додгоҳҳои тоҷикистонро бекор кунанд масъулини ширкати тоҷикер гуфтанд зафар ҳафизов собиқ сардори шуъбаи ҳуқуқи вазорати нақлиёт беш аз яксаду ҳаштод ҳазор сомонӣ модили ҳабда ҳазор евро пули ширкати ҳавопаймоии тоҷик эро аз худ карда боис шудааст ки ин ширкат дар як мурофиаи додгоҳӣ дар хориҷа шикаст хӯрад феълан дар куҷо будани зафар ҳафизов ва ҳамчунин мавқеи ӯву наздиконаш ба ин ҳодиса маълум нест масъулони ширкати тоҷик эйр мегӯянд ӯ аз кишвар фирор кардааст хабаргузории ахбор дком дар бораи марги якҷавонзани сичорсолаи тоҷик дар туркия хабар медиҳад ба навиштаи ин расона ҷасади фирӯза ахмедова шаҳрванди тоҷикистон бо аломатҳои марги маҷбурӣ субҳи бшш июн аз манзилаш дар маркази истанбул пайдо карда шудааст зоҳиран ин зан қабл аз марг шиканҷа шудааст зеро дасту пои зан баста ва дар сараш халтаи сиё кашида шуда буд табибон гуфтанд ба эҳтимоли ғолиб фирӯза ахмедова бо ҳамин халта буғӣ карда шудааст сабаби қатли ӯ ҳанӯз маълум нест пулиси истанбул ин қазияро тақиқд кунад додгоҳи ноҳияи юнусободи шаҳри тошканд рӯзи бшш июн собиқ доситони кули узбекистон рашид қодировро ба даҳсули зиндон маҳкум кард рашид қодиров ба порагирӣ тақаллуб фирор аз пардохти андоз дахолат ба ҷараёни тафтишот ва қонунӣ кардани даромадҳои борои ҷиноӣ ба даст омада гунаҳгор дониста шуд инчунин додгоҳ ӯро ба пардохти пасд маҳоши ҳаддиаққал муваззаф намуд маълум нест вокуниши худи қодиров ба ин ҳукм чӣ будааст вале ӯ ва двзд мақомдори собиқи маҳкум шуда ҳанӯз фурсат доранд ки аз рӯи ҳукмбад наболовшикояткуна дар додгоҳ гуфта шуд ки ҷиноятҳои содиркардаи рашид қодиров ва гунаҳгорони дигар ба солҳои 200ум то 2015 рабт мегирад қодиров ва шариконаш гурӯҳи навбати мақомдороне мебошанд ки баъди ба сари қудрат омадани президент шавкат мирзиёев санҷиш ва муҷозот шуданд дар миёни маҳкумшудаҳои дигар бо қарори додгоҳ исми мақомдорони баландпоя дар сохторҳои ҳифзи қонуни ӯзбекистон оварда шудааст ба бовари додгоҳ онҳо бо истифода аз мақомҳои баланд дар доситониву сохторҳои дигар даст ба ҷиноятҳои махсусан сангин заданд дар иттилоияи додгоҳ гуфта мешавад ин парванда давоми шаш моҳ паси дарҳои баста баррасӣ ва дар ин муддат баёноти тахминан дсад шоид ҳам шунида шуд мақомдорони собиқи дигар ба муҳлатҳои аз сезда то нда соли зиндон ҳукм гирифтандбядгуф узбекистон 6астуҳафт сол дошта даёми 15 сол дар мақоми доситони кӯл кор кардааст эрон мегӯяд ғанигардонии уранро сурат мебахшад дар ҳоле ки ташаннуҷи равобити теҳрону вашингтон идома дорад ҷумҳурии исломӣ аз иҷрои удадориҳояш барпояи созиши ҳастаӣ дур мешавад дар сомонаи пешвои рӯҳонии ҷумҳурии исломӣ аз оятулло алии хоманаӣ иқтибос оварда шудааст ки миллати эрон дар муқобили ин гуна тавҳин таслим нахоҳад шуд ва ақибнишинӣ нахоҳад кард ташаннуҷи равобити теҳрону вашингтон соли гузашта оғоз ёфтанд он замон президенти амрико доналд трамп эълон кард ки кишвараш аз сузиши ҳастаии эрон бо шаш кишвари бар қудрати олам хориҷ мешавад барпояи ин созиш теҳрон аз ғанигардонии орандаст кашида дар муқобили таҳрими ҳастаии эрон коҳиш меёфт парламенти гурҷистон як вакили мухолифи ҳукуматро аз масъуният ё худ иммунитет маҳрум намуда ва дар робита ба эътирозҳои хушунатбори ҳафтаи гузашта ба боздошти ӯ мувофиқат кардааст рӯзи бисту панҷу июн идораи доситонии кӯли гурҷистон нико мелия раҳбари ҳизби ҳаракати ваҳдати миллиро ки асосгузори он президенти собиқи гурҷистон михаил саакашвили мебошад бо ташкили эътироз ва ширкат дар амалҳои хушунатбор дар таърихи бисту июн муттаҳам кард ҳамзамон бо он доситонӣ дархост намуда буд ки масъунияти мелия лағв гардида вакилони мардумӣ ба ҳабси ӯ иҷозат бидиҳанд вакилони мардумии мухолифи ҳукумат дар овоздиҳӣ иштирок накарданд мелия айбномаро қотиёна рад мекунад ҳизбҳои мухолифи ҳукумат дар таърихи 25 июн изҳороти пахш намуда ин иқдомро таъқиби сиёсӣ унвон доданд шумораи қурбониёни таркишҳои пайдар пай дар амбори аслиҳаву муҳимоти низомии қазоқистон ба се нафар расидааст муовини вазири мудофиаи қазоқистон темур дандибоев дар шаҳри нурсултон биш июн ба хабарнигорон гуфт ки сержант абдиқол аҳмадфи сдусола бс5 июн бар асари ҷароатҳо дар шаҳри ариси вилояти туркистон ба ҳалокат расид қаблан мансабдорони қазоҳо гуфта буданд ки таркишҳо ҳаёти яксокини мулкӣ ва як ҳафсари низомиро аз байн бурданд таркишҳо дар амбори низомии шаҳри арис бч июн оғоз ёфта буданд раиси вилояти туркистон дар ин минтақа вазъи фавқулодда эълон кард бо фармони ӯ 45 азор сокинони шаҳри арис ба ҷои амн интиқол ёфтанд вазорати беҳдошти қазоқистон 25 июн гуфт ки 89 нафар аз ҷоратҳои бардоштаашон дар бемористон муолиҷа мешаванд вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд дар тӯли як ҳафта дароҳои душанбе панҷ ронандаеро муайян карданд ки дар ҳолати масси пушти чамбари мошин буданд дар вебсайти ин ниҳод омадааст ки дар натиҷаи баргузории амалиёти пешгирикунанда ҳама рӯза аз ҷониби кормандони вазорат қоидавайронкуниҳои зиёде дарроҳои пойтахт ба қайд гирифта шуда нисбати ронандагон ва дигар ширкатдорони ҳаракатдаро ки ба қонуншиканӣ рох доданд чораҳои қонунӣ андешида мешаванд аз ҷумла дар давоми ҳафтаи сипари шуда дар ҳудуди шаҳри душанбе 6 қоидавайронкуниои ҳаракат дароҳ ошкор ва нисбати ронандагону дигар ширкатдорони ҳаракат дароҳ маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуд дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт дағалтарин қоидавайронкуни ҳаракат дароҳ ба ҳисоб меравад ба таъкиди ин ниҳод ҳарчанд ҷазо барои чунин ронандагон вазнинтар гардидааст вале то ҳанӯз бархе аз ронандагон талаботи қонуни амалкунандаро нодида гирифта дар ҳолати масти воситаи нақлиёти худро идора мекунанд шоҳзода али муҳаммад оғохон писари хурди раҳбари исмоилёни ҷаҳон бо сафари расми аз шаҳри хоруғ маркази вилояти мухтори кӯҳистон бадахшон дида намуд ва бо раиси ин вилоят ёдгор файзов мулоқот доштааст ба гуфтаи дафтари матбуоти раиси шаҳри хоруғ дар чорчуби сафари худ шоҳзода али оғохон ба июн аз маркази тиббии оғохон ҷамоатхона ва маркази исмоила боздид кардааст ин нахустин сафари али муҳаммад оғохон ба тоҷикистон аст ҷоиз ба таъкид аст ки вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон беш аз дусдазор аҳолӣ дорад васария пайрави мазҳаби исмуилия мебошанд дар чорчуби ҷашнвораи байналмилалии синамо дар маскав филми ман меоями коргардони тоҷик орзумурод шариповро намоиш медиҳанд маросим имрӯз дар хонаи миллатҳои пойтахти русия баргузор хоҳад шуд филмро бар асоси саргузаштои воқеии ҷомеашиноси рус галина радионова дар водии зарафшон ба навор гирифтанд бо кӯмаки радион ва мушкили инзивои иртибототии якдеҳа бо марказ дар остонаи зимистони сард ҳал мешавад филм дар бораи нодида гирифта шудани мушкили иҷтимоии мардуми деҳот аз ҷониби бархе аз мансабдорон баҳс мекунад филм с дақиқа тӯл дошта ба қавли орзумурод шарипов бо харҷи тахминан пҳазор доллар бардошта шудааст маблағи филмро галина радионова додааст ки аз соли дуҳазорум то дуазру5 дар минтақаи зарафшон дар як барномаи обгузаронӣ кор кардааст ин зан аз овозхонии кӯдаки деҳоти ки бар матни рудакӣ мехонад ба фарҳанги маҳаллӣ ошик шуда тасмим гирифтааст ба онҳо кӯмак кунад коргардони собиқадор мегӯяд дар ин шабурӯз рисолати худро ба унвони як ҳунарманд дарон мебинад ки маҳсули эҷодаш барои таид кардани мардум на барои ҷудо кардан равона шуда бошад ӯ мегӯяд мушкилоти мисли фасоду коррупция ва мансаббозӣ намегузорад ки пешрафт кунем ӯ меафзояд аксарият дар фикри манфиатҳои шахсӣ ҳастанд вале ҳадафҳои обуд кардани ватан гоҳо фаромӯш мешавад ин ҳадафро коргардон барои худ муҳим ва вазифаи касбӣ медонад ва бинандагони азиз ҳоло дар бораи қурби асори хориҷӣ мегӯем ки барои имрӯз аз сӯи бонки миллӣ таъин шудааст як доллар нӯ сомони чсе дирам я евро д сомонив 7д дирам ва ҳазор рубли русӣ баробар аст ба чнӯ сомонивч дирам ташаккур барои ҳамроҳӣ ва то суҳбатҳои дигар